салом дӯстони азиз, субҳи мо оғоз мегардад. Ай маҳсулоти ширкати Атоми, беҳтарин маҳсулотҳо. Имрӯзи ман чӣ сар шуд ки гаи ҳама документҳоро гирифт бурд. Гуфт ки хато парковка кардаи, хай чиё намедонам. Ба ҳамаи ин нигоҳ накарда рафтем, дастафгоҳро ҳамаша рой кардем. Панҷакент бояд бо рой мекардем. Баъди вай омадем тарафи Меҳргон. ва дар инҷа фикр кардем ки абед шудаи абед кунем. Омадем мантухонае ки беҳад блогерҳо таърифш мекунанд. Менюшая тамошо кардем, гарчанде чанд рӯз пеш дар ҳаминҷа будем, гуфтем бо ягон навигарӣ ҳастай ё не. Чӣ гирифтем? Шӯрбо ва манту. Баъд насемда ҳам шӯрбо ҳам манту. Хулоса заказамона дар равак овардан шӯрбои беҳад гарм дайлам хеле таваққат ки чӯви, чои имбирни ва 3 дона манту. Ҳамаеро хӯрдем, рафтем сиёмамол ва гуфтем мо бояд десерт бихӯрем. Баъд навсо десерт гирифтем, кофе гирифтем, кабинети апай марҳабуб омадем. Дар инҷа чӣ гапай? Анам хеле заказое ки мо барои духтаракомон дар компания Атоми кардем падарка 11000 сом монда омада буд. Ҳар як тайҳавая нигоҳ кардем ки шикастагӣ набоша. Хай хусрувак, фасонак сурат гирифтем, духтаракода роӣ кардем ки ина боротон омадаи чекотона роӣ кунем, мо бинем кардонмортон чӣ заказ кардагӣ ва боротона аллакай роӣ кунем. Хулоса дӯстони азиз, баъди вай мо меҳмонӣ мерем гуфтем. Апай марҳабо мехост ки ражден кадомҷан справа магазини кӯдаконатро омадем. Хай ва ё хати Мариям чиза вибор доранд, мачи чун ҳамешагӣ пеши оина суратгирӣ омадам. Суратгирӣ барои имрӯзи ман. Баъди хати Мариям мо омадем молодёжный район меҳмонӣ дар хонаводаи бародари ман меҳмондорӣ кардан. Ман иҷа омад, о чашман ҷаном дар иҷа хоҳарам ҳама каса кӯдак бинӣ омадем. Баъди вай дуромадам магазин ширпир ҳамин чизое ки основное дар кора гирифтам ва заказ карда будам икра, камтарак, лосось ва бо грибочки маринованаи. Азбаски мо ташкилӣ омадем, ҳамира хушрувак дар холодильник мондам ва гуфтам ки пока завтра ягон чи тайёр карда мехӯрем. Дар охир дӯстони азиз истифода мебарем ай кремои ширкати Атоми барои рӯи худмона бозам зебо.